ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои канали Сауду ТЖ мардум ютуб. имрӯз хоб 13 феврали соли 2026 10 дона хонаи душанбе бачаҳо азиз ҳаракат кардем ки арзоноша навор кунем, хушрӯ тамошо кунем. ҳамин видеора ҳаракат кард нагзаронем бачаҳо. вақте ки мегзаронем баъзе хонаҳоро пропускат мекунем бачаҳо. навора бо диққат тамошо кунем, баъдан барои қаблии реклама рақамҳоро мегзорам. шояд ягон хона, замин, мошинаи, квартираҳай, аппарат, техника, компания чизе боша дар WhatsApp рӯй кунем, худохоҳ рекламаи хушрӯ мекунем, фурӯшта мегзорем. чунки канали Сауду ТВ, канали Сауду ТЖ рекламаи зур мекунад ва хонаҳоро бисёр савдо мекунад. дар WhatsApp рӯй кунем бачаҳо азиз. фақат видеонавор ка рӯй кунем, чем суратҳои холӣ. агар ки видео набоша хай сурат рӯй кунем, ё ки рафта айпеш худмон навор кунем, боз зур мешавад. ҳамин WhatsApp да рӯй кунем, ё ки муроҷиат кунем, худохоҳ рафта навор мекунем. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунем, навора шурӯъ мекунем. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. ашри ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Торкистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд. дӯстон, агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон, вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстони азиз, кадомитон ами навораи Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ҳамин таги комментария. ана ҳамин телеграм канали Сауду ТВ дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай, силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ якма тамошо кунем бо диққат. духонага квартира ҳай. ин квартира дар Душанбе дар райони Сино ҳай, дар Калелин, территорияи Қарабуло ҳай ки ҳамунҷа қарор дорад. дуконата ҳай 48 квадрат ҳай, 390 000 мега. бовар кунем бачаҳо, гарени нархи зур ҳай. территорияи Қарабуло ку нархи навош беҳад қимат ҳай, хай шахсият да сум дар кор. райони Сино, Калелин, шаҳри Душанбе да қарор дорад. 390 000 мега, 48 квадрат, ремонткардагӣ тайёр. одамо 55-60 квадрат коробкара ку 300-400 000 хардесай. хай десен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. 390 000 дар рақамои ахираш 8907 занг занед. духонага квартира дар якум этаж, деэтажный дом мега, 48 квадрат. хоб ремонт хай десен кадом ҳолат чӣ хел. территорияи Калелин, Қарабуло, наздики Балнисада қарор дорад. свет об ҳастани занг бизанем баша асос. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшие ки интизор будем. якум советский территорияшда бачаҳо азиз, яккомната квартира масоҳати 30 квадрата 385 000 кадан. хит каден 385 000 якум советский, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 4 этаж, якхонага 30 квадрат, Душанбе. хоб рақамоша мегзорам, занг бизанед. якум советский, доми саюзӣ ҳай. аммо бисёр мардум мода менависа ё комментария мекунад ки ай домои саюзӣ ака хонаҳои арзонтар навор кунем бигирем. намедонам ин хонаҳои саюзӣ чӣ хосият дорад ки ҳама ҳамуда талабот дорад. хулоса бача азиз, хоб доми саюзӣ мега, хона мега 38 квадрат, кирпични хона дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. шароитҳои хуби замонавӣ дорад. наздикии хона тамоми марказҳои хизматрасонӣ бисёрай. хулоса ҳамаи ҷо ҳамаи чӣ ҳастай. срочна 385 000 30 квадрат. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшие ки интизор будем. 350 000 сомон, 55 квадрат, дар 18 этаж, сехонагаи 55 квадрата 350 000 шид. ана ин хона дӯстон дар ноҳияи Сино ҳай, дар шаҳри Душанбе ҳай. бачакҳое ки аз Душанбе хонахар ҳастен, ҳамин дӯстон бовар кунед, нархи навои хонаҳои Душанбе бениҳоят қимат ҳай. чунки хай сентрай охи, ҷое ки сентрай, нархи наво гарени қимат ҳай. ҳамин хонаи мебинед дар 18 этаж ҳай, 55 квадрат,
350,000 дар доми мастерок. ҳай бачунеки доми мастерок дар Зарнисон Зарафшон назди таксиҳои ҳисору регари шаҳринав поликлиникаи 14 су ана ҳамуҷа қарор дора бачу. хона дар ҳолати ремонт қарор дора. мехаренда зиндагира сар мекунен 350,000 сомон 55 қариб ки таи 60 квадрата бача азиз. ина занг зада масякина бигиринш. дар байни квартираҳои Душанбе бо хонаҳои назди ҳавлигӣ мегзорем кам кам. ана нигоҳ кунед ака дуконата масоати 3 сотиқ замин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ 320,000 сомон нарх. ҳамин чем квартира хонаҳои назди ҳавлигӣ камтарак арзонтарак медонем барои чӣ? барои ки ҳам хеле нархош 320,000 сомонӣ дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе духонага кадагӣ 3 сотиқ масоат дора. боз битонои хонаҳои дигар рехтагӣ тайёрай. хонаи заминӣ 2 хона 3 сотиқ замин об свет дора. об свет нига доимиай назди сеюм база ҳавароти аэропорт. ина дӯстон азиз одамое ки ай тарафҳои Шоҳмансур территорияи аэропорт хонаи назди ҳавлигӣ гуфтесен 320 бовар кунед нархи беҳтаринай. занг бизаненда чахчах куненда бигиренш. лайкотона гузорен. ҳамин навори мо фақат лайк талаб мекуна. подписатсия кунем бачаҳо азиз, подписатсия. дӯстони азиз мегзарем ба панҷумин хонаи назди ҳавлигии навбатӣ. хонаи назди ҳавлигии 3 этажа ҳай. нигоҳ кунед нарха 3 этажаи гарени арзон айда просто 7 комната ҳай 3 сотиқ замин дора 3 этажаи 7 хона ҳай дар Варзоб маҳаллаи Чорбоғ қарор дора дар шаҳри Душанбе 380,000 сомон нарх дора. ассалому алайкум мардуми хонахар. хона дар Чорбоғай оқул мега айраҳи калани то хонара 6 километр масофа дора. хонаҳо ҳамин ҳолат кардагӣ 3 этаж бардоштагӣ. хулоса ки хона пашти тайёрай. ака 100% тайёр не ҳамин ягон 85-90% тайёр кардиен далчи мегиренда бо як исусу гилгилкориш мекунен далчи зиндагира сар мекуна бачо. 380 3 сотиқ 3 этаж 7 комната занг бизанен далчи маълумотша ай соҳиби хона бигирен. рақамҳои 84 55 рақамҳои соҳиби мулк. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ. хона бо проекти замонавӣ 350,000 сомон нарх. нигоҳ кунен 2 сотиқ 3 комната поёни пост маҳаллаи Обишифо шаҳри Душанбе 350,000 сомон бо муомила дора. рақами ахираш 20-20 сехонага кухни баня дарунашда ремонтош мега замонавиай. хай ҳамин ҳолат якирака замонавӣ қабул намекунем. неки мақсад ки агар далчи кораш кунӣ мешавад замонавӣ. айрӯи проект айрӯи ремонтои ями чӣ мега фасадаш хай замонавӣ да монандӣ дора. неки қисми дохили хона падъабои кардагӣ тайёр. занг мезанед масъя мекунед 350,000 сомонӣ бо савдо када мешавад. дӯстони азиз мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ монакбо. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комнатага квартира дар 3 этаж масоати 34 квадрат як хона дар 46 микрорайон дар диагностика қарор дора. шаҳри Душанбе 385,000 сомонӣ 385,000 сум мега. ака кам шухиам мекунанда бача азиз. хулоса 385,000 сомон як хонага 3 этаж 46 квадрат 3 этаж 46 микрорайон 34 метри квадрати доми 4 этажа дар 3 этаж открытий лестницада қарор дора. хонаи майдаш мега 46 маҳалла пушти МБТИ ремонт кардагӣ тайёр. шароитҳои зиндагира дора бачаҳо. мехаренда даромада зиндагираи айдои дивизиони бача азиз. фақат аз думи канали Сауду ТЖ ба дили пир муроҷиат карда метавонед. канали Сауду ТЖ ва канали Сауду ТВ-ра метавонед тамошо кунед, метавонед дастгирӣ кунед бача азиз. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартирае ки шумо интизор будем бачаҳо. квартираи фурӯшӣ дуҳуҷрага квартира дар 3 этаж бо масоати 47 квадрат дар Ленский район
شهر دوشنبه 355,047 کвадрат خانه پشتی تیار کردگی. بچه ها میگیرین دلچی با یگان سلوی شپکلوفکای ابویای کراسکای میکنین در آمده زندگی میکنین. 355,047 کвадрат خانه در لنسکی رایون. خانه سانتخنیکی الکتریکی شپکلوفکا کدگی پد ابویای دلشیشه خدت میکنی. خریداری انیق باشی با معامله میکنیم. وزیرش تا همین حالت 355 گفتیم انشالله که با سودا میکنیم. پادشگاه کانال سودا تجا میگذاریم با نهمین کوارتیرای فروشی. دوستان عزیز، کوارتیرای فروشی است که دو کمناتا کوارتیرا در دویم اتاج با مساحت 52 متر کوادراتی ناحیه فردوسی. بچه‌های ناحیه فردوسی همجین نگاه کنید. دوشنبه در قرارداد ناحیه فردوسی 295,000 سوم نرخ داره. رقم‌های تلفن اخیرش 44 زنگ بزنید. درو چسبوندگی، بعضی تیره‌ها چسبوندگی، خب خونه پد ابای تیار کردگی، استیاشکا کردگی، پشتی پتالوکش تیار کردگی 295,000 نرخش تیار کردگی. اینا دوستان آدمایی که همین طرفا خونه ارزان گفتین مرحمت 52 کوادرات 295,000 سوم میگه. در رقم‌های واتساپ اخیرش زنگ بزنید پرسون شما چیزی. بچه‌ها میگذاریم با دهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در همین دوم قرار داره. دو خانگاه کوارتیرا در 8 اتاج با مساحت 56 کوادرات در نزد مسجد سنگی میگه. انا همینجا قرار داره نزد مسجد سنگی شهر دوشنبه. 279,000 سومانی سروشنا فروشی در رودکی مسجد سنگی لبی راهی کلان. اجازت ریموند بعد از 2 ماه میشوه. 2 دهشونه خانه در 8 مشونه قرار داره. فوراً سودا میشود 279,056 کوادرات متر. دوستان عزیز، آدمایی که عید شنبه خانه خر بدین همین 10 دونه خانه بود پیشنهادتون کردیم نوار کردیم و سهم شما رسونیم. بچه بعدا برای رکلام مراجعت بکنین. فقط روی کنین بچه ما رکلام میکنیم فروش میگذاریم. حرکت کرد در همین کوتاه‌ترین مدت سودا میکنیم. یک تا لایک کنین، در کانال پادپیسات سکنین. زنده و سربلند باشید عزیز.